6 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Ба як комментария як тайтида ман амира бепул подарка мекунам. Ҳашта BMW дар дури бозия. Просто ты состава би, ба хулоса табро. Акция то соат 12 шава. Кадом нафаре ки билет мегирад, номи билетша Меҳровар ба пеш мемона, болои хона як хундаи дига подарка. Ба як билет дута мошин. Ё BMW X7 қабул мекунӣ, ё хона дар центри Душанбе қабул мекунӣ. 55 сомон хуба ё 60 ҳазор сомон. 1,5 миллион сомон пул да мефурӯшиш, 10-та такси мегирӣ, гуфтестам. Ҳар моҳ туда 60 ҳазор сомонӣ доход меорад. Хеле шанса ягон кас дар зиндагӣ наметавад. Ҳолиам 6 рӯзи дига вақта, 6 рӯзи дига мондагия, ки қатъи хонаводатон фикр кунӣ, ки кадомиша қабул мекунӣ. Дар Телеграм подписаться кунед, ки рӯйхати билетотон биромагия, бидроем, бинед. 50 ҳазор сомон дар тиллои тоза дорад дар дури хона. Кайф кардӣ саветода? Дар зиндагӣ то риск накунӣ, соҳиби ягон чӣ намешавӣ. Ҳами боварӣ надорӣ, брат, умуман наги билет. 6 рӯз пас ҳар якта ту соҳиби анаи мошино мешӣ. 6 рӯз пас ҳар якта билетотона бигирем, паридем, Тоҷикистон омадем. Анаки худат без хулоса таброр, ки ҳами канали арзанда ё не. Як моҳ ждать намекунӣ, ровно 6 рӯз дига вақт дорӣ. 6 рӯз пас ҳамата ждать дорам. Ровно 6 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Ровно 6 рӯз пас як тайтида ман бепул як мошин подарка мекунам. Ровно 6 рӯз пас анаон BMW як тайтида бепул подарка мешавад. Кадом нафаре ки ҳозир медорад, билет мегира, номи билетша Меҳровар ба пеш мемона, болои анам X7, яъне ки болои хона анами хундаи подаркат мешавад. Ҳозир бидро, билет биги, номи билета Меҳровар ба пеш мемон, хонара зади, болои хона яктай дига хундаи дига подарка. Имрӯз акция то соати 12 шава, то соати 12 шава. Кадом нафаре ки билет мегира, болои хона яктай дига хундаи подаркат мешавад. Э бача, ҳам мошин дорӣ, ҳам хона дорӣ, бо дига чӣ мефората? Ё X7 фурӯхте, медонӣ, соҳиби бизнес мешавӣ. Нигоҳ, 55 сомон хуба ё 60 ҳазор сомон? 60 ҳазор сомон туда подарка мешава. Э бача, ҳар моҳ туда 60 ҳазор сомонӣ доход меёра, ҳар моҳ туда бизнеси тоза меёра. 1,5 миллион сомон мефурӯшӣ, 10-та ном хеле такси мегирӣ ку, 250 сомонӣ дар як моҳ 60 ҳазор сомон просто бизнеси тозаат меёра. Тем более худат бояд мошин дига дорӣ. Акция то соати 12 шава. Кадом нафаре ки билет мегира, номи билетша Меҳровар ба пеш мемона, болои хона як хундаи дига подарка. 6 рӯз пас, рӯзи 18-ум, соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии дута BMW X7, финали бозии ки номер як меша. Ҳашта BMW дар дури бозиай, якта дута не, ҳашта BMW. Э бача, 1,5 миллион сомон пул да мефурӯшиш, 10-та такси мегирӣ, гуфтаистам. Бизнеси тоза. Сари як комментария 1 рубл, сари миллион комментария миллион рубл. И бозии ма, и канали ма бидро, любой чи подаркатай. Билет гирифта наметонӣ, зато комментария нависонда метонӣ ку. Ба як комментария як тайтида ман амира бепул подарка мекунам. Бихезон, авлода комментария шапак кунам. Нигоҳ, +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. И анам ватсап аста, ки тра соҳиби анаи панҷта FC мекуна. Якта дута не, просто ты состава би, ба хулоса табрур. Ҳамин ранг бино, хулоса бирор мега. Э бача, бозӣ бимон, бозӣ бимон. Як бозие ки мемонам, як бор тарсат мегира. Аввал як бор хонара би, 50 ҳазор сомон да тиллои тоза дорад дар дури хона. Фората хонара биги, буфората ана BMW X7 2022 ра биги. 2022 ки ай наберат да майдай, то наберата хизмат мекуна. Наберат пага калон меша, мегарда, мега, ки раҳмат ами боби мада, ки якта BMW X7 гирифтагиай. Фаҳмидӣ? То наберата хизмат мекунад. Барои ҳам калата кор фармон, буфорат, билет биги, на форат наги. Ҳами боварӣ надорӣ, брат, умуман наги билет. Билет бигирӣ, барои худат мегирӣ, нагирӣ ҳам барои худат мегирӣ. Бигирӣ, бириди, соҳиби 1,5 миллион сомон мешавӣ, набириди, ҳичи. Барои ҳам калата кор фармон. Итида просто як совет буд. Кайф кардӣ советода? Ин совете ҳасте, ки ту дар зиндагӣ бурд мекунӣ. Дар зиндагӣ то риск накунӣ, соҳиби ягон чӣ намешавӣ. Ӯ рӯзи дигар намондагия, срочно 6 рӯзи дигар мондагия, ки қатъи хонаводатон фикр кунӣ, ки кадомиша қабул мекунӣ: ё BMW X7 қабул мекунӣ, ё хона дар центри Душанбе қабул мекунӣ, фората дута мошин қабул мекунӣ, ба як билет дута мошин. Ана ки бес ки бидрози билет бигӣ, нои билета меҳровар ба пеш бинавис, дта мошин қабул мекунӣ. Бача, тида хеле шанса, ягон кас дар зиндагӣ наметавад. Ана ира аксияи серьёзный мегӯянд. Рӯзи 18 числа соати 22:00 ҳама дар Ютуб канали Абдуллоев ТВ бидроем, подписаться кунед, баъдан дар Телеграм подписаться кунед, ки рӯйхати билетотон ромагия бидроем, бинед. Пага наген, ки акама билет ман надидам. Барои он чанд рӯз пеш ман тара гуфтесам, ки бидро, билетота бин, бидро, билетота бин. Ин рӯйхатпартои мо ба он хотире ҳаста, ки ҷои хатогӣ боша, мо хатогиро ислоҳ кунем. Ягон одамизод барое ки дар зиндагӣ бехатогӣ нестай. Бидро, билетота бин, баъд рӯзи финал нагӯй, ки акама билето ман надидам, билетои ман наёмадай. Ҳолиам 6 рӯзи дига вақтай. Фаҳмиди, ака? Ана ки худат без хулоса таброр, ки ҳамин канали арзанда ё не. Бидроям, комментария кунӣ, соҳиби мошин мешай, билетам бигирӣ, соҳиби мошин мешай. Э бача, бая билет зато соҳиби дута мошин мешай, бифората мошин, фората хона. Ана ки хулоса тахидат бур. Ровно 6 рӯзи дига вақт мондагай. 6 рӯз пас ҳар якта ту соҳиби анаи мошино мешин. 6 рӯз пас ҳар якта билетотона бигирем, париден, Тоҷикистон омадем. 6 рӯз дига, 10 рӯз, 20 рӯз, як моҳ ждать намекунӣ. Ровно 6 рӯзи дига вақт дорӣ. Худо нигаҳбон, 6 рӯз пас ҳамата ждать дорум.